Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон. Ман Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тӯждурон. Аз кадом сабаб бародари тоҷика 10 сол маҳкам карданд? Чӣ хел тӯҳмат мекунанд? Чӣ хел телеграмда кор пешниҳод мекунанд? Чӣ ба дигар бародараш 6 сол маҳкам карданд ва дигар бародаро бошад 6 моҳ шуд, 1 сол шуд, суда интизор ҳастанд. Ман ҳозир ҳаракат мекунам максимална оддӣ карда шумода фаҳмонам бародаро. Кӯчагӣ, бачагӣ, тоҷикӣ, адабӣ фарқияте надорад, шитоби шумода ва дигар бародарода фаҳмутар бошад. Ман дар ҳама видео мегӯям, ки агар камбудии маро дидем, комментарияда нависен, ман ислоҳ мекунам. Ягон ҷои вайш неста, лекин дар видеои гузашта шумораи комментариҳо хеле зиёд шуд. Бисёриҳо гуфтанд, ки бародар эмоция давдӣ, бародар саросима шидӣ, хуб нафаҳмондӣ. Хатия ман дар ҳамун ҷа даже гуфтам, ки бародаро аз сабабе ки маводи мухаддир тақсим кардагиай, бародарро тюрма карданд. Но ягон ҷои вайш неста, мо мардума вай намекунем, гуноҳи май, ман хидмави навад мекунам. Барои ҳамин дар ин видео ҳаракат мекунам оддӣ карда шумода фаҳмонам ва шумо бошед нагзаронда тамошо кунед, шитоби ранги видеои аввала нашавад. Чунки основной чиза шумо ай даст метиҳем бародаро. Ва конечно баъд аз тамошои видео илтимос дар дигарро расонед. ба воситаи WhatsApp, Viber, Imo чӣ хеле ки метавонем, чӣ қадар мардум бисёр бинад, ҳамон қадар фоидаи калон меёрад. Нигоҳ кунем, биёед мо по порядку мефаҳмонем бародаро. Якум дараҷа и бародарое ки курьер кор мекунанд. Мисол Самокат, Вкусвилл, Сбермаркет, Яндекс.Еда, Яндекс.Лавка, дигару дигар. Даже бародарои грузчику, складу дигар бародаро. Основном курьерҳода менависанд. Чӣ хел меёванд ман намедонам, лекин бисёр дар курьерҳо меояд. Баъд бародарое ки грузчиканд, бародарои таксиянд, мо ҳозир по порядку мегӯем. Хулоса дар Телеграм, дар ВКонтакте, дар Одноклассники, дар Другвакруг ҳамин хел площадкаҳои интернетида, шабакаҳои интернетида ба шумо пешниҳоди корӣ меояд. Подработка. Чӣ хел мегӯям ба забони тоҷикӣ? Ба забони тоҷикӣ халтура. Мо як вақт мерафтем хеле деревняда кор мекофтем, да, мисол капатламат, халтураву дигару дигар. Агар кӯчагӣ бигирем ҳам хеле мешавад, халтура меояд. Хулоса барои шумо як пешниҳод меояд бародаро, як миқдор пулда як пакет доруро бурда дар дигар район расондан дар кора. Дар бисёр ҳолат шумода намегӯянд дар они пакета чи аст. Шумода мегӯянд як доруай, шумода мегӯянд як чизи важне, мисол барои ҳамин мо пул бисёр метиҳем, дигару дигар. Лекин дар дигар ҳолат открыто мегӯянд. Дар они пакета маводи мухаддирай. Дар ҳолате ки шумода пешниҳод мекунам барои ҳамон пакета дар дигар район расондан, агар ба доставка 1000, 1500 бошад, шумода 20000 пешниҳод мекунанд. 30000 пешниҳод мекунанд, ки шитоби шумо розӣ шавед бародаро. Дар бисёр ҳолат шукри Аллоҳ бародарои мо хеле фаҳмоишон хуб шудагианд, уже отказ мекунанд. Лекин к большому сожалению, ба забони русӣ гуфтам, узри зиёд бародаро, мутаассифона хеле зиёданд бо бародарое ки фаҳмоиши хуб надоранд. Бародарое ки недавно омадагианд, бародарое ки ёру рафиқу бародарошон, падару модарошон насиҳат кардагӣ нестанд, фаҳмондагӣ нестанд хуб. мефаҳмем бародаро ҳастанд ҳамин хел бародарое ки просто так парида хиста омадагианд, намедонанд, намефаҳманд, сарфаҳмои ҳамин чизҳоро намераванд. ба ин бародаро розӣ мешаванд. ё ки дар дигар ҳолат бародарое ки дидаву дониста муҳтоҷи пул ҳастанд, розӣ мешаванд. Нафси худшона қапида наметавонанд. оқибат медонед чи ай? Оқибат паси панҷараи бародаро. Статьяи 228 кати айрӯи вазни ҳамон пакет шуморо уже хулосашона мебуранд. Дар суд уже суд мекунанд. Мисол 10 сол, 20 сол, 30 сол, чанд қай ки бошад. ӯ ай вазни ҳамон маводи мухаддир зависид мекунанд. Ира закладчик мегӯянд бародаро. Шахсоне ки ҳамин маводи мухаддирро тақсим мекунанд, шахсоне ки курьерӣ кор мекунанд ва ёро закладчик мегӯянд бародаро. ин кор статьяи вазнин дорад. ин кори хуб неста. Илтимос бародарое ки намефаҳмед, ина бифаҳмед. бародарое ки мефаҳмед, нафси худтона биқапед бародаро. пули тайёр дар ягон ҷо нест. ҳаракат кунед, меҳнат кунед, як бизнес кунед, як движение кунед, натарсед. ягон ҷои чашмбандиш нестай вохи бародаро. ҳаракат кунед. чӣ ба дигар бародаро метонистед, шумо наметонед? чӣ ба мо тонистесем, шумо наметонед? чӣ ба мисол дигар спортсмено метавонанд, шумо наметонед? ҳамоҳорам одаманд, манрам одамам, шуморам одамем бародаро. ҳаракат кунем, пешравӣ кунем ай тарафи хубӣ бародаро. обури миллата, обури бародароро бардоред. ин хел чизҳоро илтимос игнорировать кунед, ҳатман дар дигар бародаро расонед. бародарое ки курьер кор мекунед дар мошин, бародарое ки таксӣ кор мекунед, бародарое ки индрайверда кор мекунед, илтимос барои шумо ва илтимос ба ҳамон бародарое ки расонед курьер кор мекунанду таксиданд. дар ҳолате ки шумо доставка мегирем, последнее время хеле зиёд шудагиай шикоят аз тарафи бародарое ки кор мекунанд. вақте заказа ва ё қабул мекунанд дар они пакетда маводи мухаддирае. вақте заказа қабул мекунанд дар они телефонда маводи мухаддирае. вақте заказа қабул мекунанд дар они зарядникда, дар они гулда, дар они коробкада, дар они мисол собундау дигару дигар бародаро. чӣ хел мо худмона защищат кунем дар ин ҳолат? илтимоси калон.
ҳаракат кунен, як видеорегистратори качествени гирен дар даруни мошинтон, штоби ҳам салона ба навор гирад, ҳам беруна ба навор гирад, чунки дар бисёр ҳолат шумо да заказа дар берун передават мекунад. Вақти берун да передават мекунад, дар видеорегистратор фиксатсия мешавад. ё ки шумо дар мошин шиштагин меорам пакета шумо да метиҳанд, урам фиксатсия мешавад, яъне ба навор меояд бародаро. ё ки дар ҳолате ки шумо даруни подъезд медроен, мисол этаж меброен мегирен, даруни офис, даруни магазин бародаро, пускай дарунашда ягон чизи запрешёнӣ набошад, лекин барои безопасности худтон, барои фоидаи худтон илтимос, дар ҳолате ки ҳамон заказа қабул мекунен, ман фикр мекунам ки ваё против ҳам нестанд, ваё зид нестанд ки шумо ба навор гирен, мисол одамои нормалниш да, яъне дар назар дорам. Вақте шумо заказа гирифтестен, пеши ҳамон одамда полностью, агар ки претензия кард, мегӯи я для своей безопасности по правилам Яндекса, по стандартам Яндекса я должен фиксировать то, что я получаю, либо должен сфотографировать, либо должен записать на камеру. Лицош наёяд, о бародар, лицо наёяд, чунки лицо ҳақ надорен. Но ай дасташ то, что гирифтестем, пеши квартирашта ҳамхе ба навор мегирен, чизе ки да дастонай, ҳозир да дасти ман конечно телефонай, лекин дар ӯ ҳолат коробка мешавад, зарядник мешавад, мисол зубной паста, собун, дору, чизе набошад бародаро. Камерара гирон мекунед, амихел 3-4 бор тов метиҳед бародаро, вот я получаю заказ, агар дар кор шавад, амихел мегиред, баъд мебаред, мошинда мемонед. Но бо як варианти хуби дигар астае ки дар ҳами ҷанбо безопаснитар бародаро, ягон ҷои вайш нестае, катитон перчатки гардонен, я пачка перчатки гирен, ё ки зимни ҳам 100% бародаро, ё ки мисол аптечни, яъне одноразовӣ ки ҳасташ, штоби отпечаткаи шумо намонад бародаро, чунки шумо раҳда рафтестен, я рейдай, я проверкай, раҳу рӯ бисёранд шахсиятое ки нафси худшона қабида наметавонанд, аз ҳар миллат, ҳамин сабаб кормандои давлат дар роҳ рӯ истодагиянд ки ҳамин хел одаморо биқапанд. Хоб як проверка мекунанд, вай мекунанд, ҳамон чиза аз дасти шумо меёбанд мисол. Хоб дар инҷа уже конечно якум оча дар сари ваё шумо мемонед, чунки дар дигар ҳолат ҳастае бародарое ки обрӯи миллати тоҷика фаровардагианд, бародарое ки нафси худшона қабида натонистагиянд, бародарое ки подводид кардагиянд, конечно баъд фикр мекунанд ки ҳама ҳамин хелае. Лекин шукри Аллоҳ, хеле зиёданд шермардои мо, хеле зиёданд бародарое ки обрӯи миллата мебардоранд. Мисол барои ҳамин илтимос, провокатсияда намерем, спокойно худтона гум намекунед дар ҳолате ки мошинтон меёбад, сразу камераро достават мекунед, заказа достават мекунед, видеорегистратор ҳастае, видеорегистратора наметиҳен сразу дар дасти вай. Видеорегистратор ҳастае, мегӯем ман видеорегистратор дорам, ман адвокат кати разбираться мекунам, тамом. Ҷошта Яндекса занг мезанед, штоби заказа фиксировать кунад, тамом. бародарое ки индрайверда кор мекунед, индрайверра отменить мекунед, ҳеҷ кор карда наметавонед. Шумо дам илтимос заказа гирифтесен, ба навор мегирен, полностью получаете заказ, полностью ба даст намекапен, тамоман перчатки кати гарден, барои фоидаи худтон, барои безопасности худтон. Шумо ҳозир мегӯян ита қиин шидай. Хайну қиин шидай кор накунед, нагани намешавад. Ҳозир як галам бародарое ки доставка кор мекунад, ман мефаҳмам ки более-менее пули хуб дорад, лекин инам хеле мушкилӣ дорад, дигар роҳуш нест ҳозир на данный момент бародаро. Ман насиб кардагӣ боша ҳаракат мекунам, рӯзои наздик яке шавад, агар видеорегистратор заказ мекунам, ҳатман дар телеграм объявид мекунам, метавонед харидорӣ кунед бародаро. Видеорегистраторе ки салона кати берун ба навор мегирад, ман намедонам чанд сум ҳозир ваё 4 сум, 5 сум, 10 сум мисол. Конечно мо ҳаракат мекунем ки качестваш хуб бошаву долга мардум истифода барад, фоидааш калон биёяд. Ӯ дар телеграм мешавад, ссилкаи телеграмма ман поёнда мемонам, дар омада ҳатман обуна шавед бародаро. Ну боқӣ чи ман основной чизе аз даст додам бародаро, бахшиш яъне хотирам баромад. Дар телеграм, дар одноклассники, дар вконтакте боз ҳамхел духтаро менависанд, ба бародаро вохӯрӣ пешниҳод мекунанд, духтарои ноболиғ ин кор статья дорад. Духтарои ноболиғ статья дорад, духтарои болиғш бигем агар совершеннолетниш касаланд, касали ВИЧ ҳастанд, шуморо специально пайрод мекунанд, истифода мебаранд барои вайрон кардани саломатии шумо бародаро. Илтимос нафси худтона биқапен, ай хотиртон набаронед ки якум очередь мову шумо алҳамдулиллаҳ мусулмон ҳастем. Агар ки строго шумо ба ислом зиндагӣ кунед, ягон вақт бародаро сархам намешед, ягон вақт мисол бой наметиҳед, худтон прекрасно медонед мора чӣ дарс метиҳад ислом. Ягон каса абидит намекунем, ягон каса мисол ҳақорат намекунем, ягон кас кати ҷанг намекунем, мардума мебахшем, мисол агар хатогишон боша, сармон хам, намозамонам мехонем, чизи ғайриқонунӣ намекунем, ғайриқонунӣ намекашем, просто барои хуб рафта зиндагимона пеш мебарем бародаро. илтимос ба дигаро расонем бародаро, бетараф набошед. Бо агар одамия ягон камбудӣ бошад нависен, ман дар оянда ислом мекунам. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ассалому алайкум.